Харбуза ҷон? Тарбузан ё харбуз? Чанд пули буда яка ё? Ё ку буги ягонта? Инам раисамон ҳамия. Боён ку буги? Ку буги ача биратка? Ё тарбузан? Чӣ хелай дирнаш? Ку я чапка хун? Чанд сумай нами? Э бия табхрим баъд бирем фуро апа. Ака ака дасти шумо бо ака ки медона тилоя яке аз шигновен шумо. Бисмиллоҳ ака. Чанда? 7 сум, 6 сум. Не, ширин шидан ё? Эҳе, ку бугя тилимишка ака бизанемш. Эҳ мекафа э. Ё ё корча ҳам хеле овоз дора. Ку биё бисмиллоҳ. Бигӣ ку. Бисмиллоҳ раҳмон ман хидм якумша мегирам кас янашнад. Ё рамаша я таяб теку. Бигӣ ака. Не бародарот газ нестам. Хола бурум биё гирин. Чанд километр дига? Чун? Чанд километр дига монда? Ина расидем. Ба куҷо мегам? Клуб меравам. Клуб ми харг омадӣ. Ман банша немҷаша бурдем тамом. Дилаша. Уша ака намедонам касе мехӯрад чеш наха. Бигӣ. Дилаша.